ببینید تماشابینان چه نوینکای فسان اومدگی در مغازین 1001 майдачӯида 10 сомон пластмасси ғавсая ира бинен ча намуд ҳаста 10 сомонӣ баъдан ин намудако омадагиан 10 сомон ана ин намуд ҳаст органайзер 10 сомон ана баъд духтаро ина ёям 10 сомон лоскача доранд диден чӣ контейнерчаи хушрӯ удобни фасон аз ин бо се тарасветка бидай диден 10 сомон ана иҷадам контейнер ям 10 сомон духтаро и чоркинҷаша баъд бо доран гирдакаш марамат 10 сомонӣ бозори корвон тарафи тило бозора охири бозора духтарако баъди магазини зарм марамат биёен ай пеш бо тамошо кунен боварӣ дорум борошон маҳқултон мешава қафасонам қа хушрӯ ина ёра бинен ишшагия пластмассая ина нигоҳ кунед барои шакаргирӣ барои ягон чи гирифтан мана равған шакар хулас ина 10 сомон аз инам чанд та расветка ҳастай ина ино ҳастай 10 сомон 8 сомон ино 8 сомон будай бо духтаро диден чӣ хушрӯай баъд ҷада бо освежителю инам қа чизако овардагиан освежителюам ҳамаш ина ин намудако 10 сомонӣ ая мана 10 сомон ана инош боша 8 сомон ям освежителя ина ино 5 сомон ё 5 сомон бо ана ино 8 сомон духтаро марамат беҳтарин вариантако омадагиай метавонен бо биёен ай пеш тамошо кунен маҳқултон меша ила освежителёшона бинен охи чихе бисёрай чанд намуд освежитель омадагиай ёш чанд сомон и бо сеташ 10 сом будай диден освежитель гир бошен ина магазини 1001 майдачӯида биёену ай пеш тамошо карда харидорӣ кунен духтарако доставка доред рақамашона мемонем дар рӯи экран духтаро доставка хоҳен дарва как доставкатон мекунанд ина духтарако декоративненам хел кузачо омадай дар магазини 1001 майдачӯида нархошон 10 сомон мана дига цветошам ҳастай нигоҳ кунен сабз дора кабуд дора мана розви дора хушрӯча 10 сомон марамат кас седа дар корай ҳатман магазини 1001 майдачӯида биёен бозори корвон охирш мешава бозори корвона аз тарафи тилобозор баъд аз магазини зарм рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар нависеншона доставка доранд иҷада чанд намуд будаям хеле кузачо мана иноям 10 сомонӣ аз инам диден чанд та расветка ҳастай 10 сомон духтаро кадомеша мегирен 10 сомон баъд инчунин иҷада не намуд сатилчаак омадая чабра и кришка дора чи дора ҳеч надора ина и медонен барои пакет мондан ай диден удобни як сатилчаи мусор мана ина и намудош ҳастай 10 сомонӣ ана майдаан духтаро иш 7 сомонай 10 сомонай мана 10 сомонӣ марамат метавонен духтаро биёен инчунин аз анаминоям харидорӣ кунен аз магазини 1001 майдачӯида иҷада бо губкоинам хеле омадагиай ира бинен 10 сомон я пачкаш ина сета дора 10 сомон салфеткошон ҳастай бадана ино хушрӯана аз и видео карда будем ку духтаро доятон ҳастай нигоҳ кунен гӯшковакҳои фасон и бо вайша бинен чӣ хушрӯай футлярчикша ҷои бод нархаш 10 сомон мана арӯсако барои пеши оина хушрӯ ино чиян медонен зубнаи нит мекованд ку риштаи дандон меган чи меган хулоса ина 10 сомон я 5 сомон будай як пачкачаш 5 сомон ино чиян зубочистка я 5 сомон ёш чиян салфетка и хеле ае духтаро нигоҳ кунен нав салфеткои нав влажни мини салфетки мана нархшон 10 сомон пачкачаш ина иҷада бо ҷига ва ёшам будай запахошам будай анам хеле балзам омадай дар магазини 1001 майдачӯида духтаро 10 сомон марамат ин намудуш аст ин намудуш аст 10 сомонӣ баъд медонед шампуноям омадагиан 10 сомона кадомеша мегирен нами шампуно 10 сомон иҷада бо медонен зубнои паста омадагиай 6 сомонӣ ами ҳамаш зубнои пастаян мана зубнои паста омадагиай 6 сомонӣ ина хел гелои либосшӯвӣ омадагиай мана 50 сомон се литраш 50 сомонӣ баъд ина иҷада бо 85 сомашам будай диден бошон беҳад хушрӯай либоса тоза мекунанд ана баъд и чиай кондитсионера ям гелай
35 сомон. Мана марҳамат иҷада бо собуношон ҳам ҳастай. ҳатман магазини 1001 майдачӯйда биёен. И барои унтазая. Инам хеле таблеткаҳо мепурсам барои унтаз. И 7.5 сомон ай? 7.5 сомон як пачкачаш. Доғи сафед чи? И барои дидем доғ пятнабувадитло ҳастай ко ина марҳамат метавонен як пачкачаш 5 сомон ай чандта дора дурунушта барои кофтои будакотон барои куфтои сафеди шаваротон метавонен харидорӣ кунен духтарако. Ана баъд ин хеле подставко барои блогеро мана духтаро нархшон 10 сом 10 сомон инаям 10 сомон у 8 сома чи ай айнаяй канику чанқа дора ина айна 8 сомон марамат магазини 1001 майдачӯйда даем бозори Корвон тарафи Тило бозор духтаро биёин ай пеш бо тамошо кунен борам қабисёр омадагиай тарафи Тило бозор духтаро охири бозор мешава баъд аз магазини Зарм биёин бинен боварӣ дору маъқултон мешава борошон ира бинени хушрӯ чай тамошобино бори новинка омадагиай магазини 1001 майдачӯйда да 15 сомон анам хел ланчбокс мана ҳамчун косачаям истифода барен мешава иҷада бо ина хел об меандохтен авқота гарм мекардаен нигоҳ кунен чихел хушрӯ гарм меистада авқот хулас беҳад фасон аз ин кабутшам ҳастай мана розвишам ҳаст инам хеле коробкачодан падаркаям барен хушрӯвай леки агар омада натонен хитон духтаро бинависен хичон доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи Тило бозорай охири бозори Корвон мешава духтаро биёен баъд аз магазини Зарм баъд медонед анаи хел ланчбоксо омадагиан ино 15 сомони духтаро мана ёям 15 сомон ира бинен чиха хушрӯвай 3 этажай қисми болошта барои мисол вилкаву дигару чиз иҷада боша барои хурданшон ягона алкота ягон чи мемонед 15 сомон аз инам чандта цвет дора ина бинен чиха хушрӯ мана марҳамат ҳатман биёен духтарако омада наметонен нависен хичон дар ва как доставкатон мекунанд ана пасдои новинка омадай дар магазини 1001 майдачӯйда нигоҳ кунед духтарако 10 сомон ая мана 10 сомон аз анаи сафедошам хушрӯа ино пластмасси ғавсан марҳамат хушрӯ метова 10 сомони айношам да ё 5 инош бо 5 сомон будай духтаро гирдшон голдай мана блески зарди хушрӯ дора худаш фасон метова тарелкачои хушрӯ 5 сомони баъд медонен аз анаи модело омадагиай ё 7.5 сомона мана марҳамат бинен чихо хушрӯ хулас контейнеру ҳарчи омадагиай магазини 1001 майдачӯйда да омада тамошо кунен и 10 сома тахтачаяй ин хеле тахтача омада диден чанаму тахтача ёшику мачалкаву инаи чи ай глак подставкаи чойник и барои подставка мисол дег чойники ҷӯш ягон чи мемонен ку ина марҳамат магазини 1001 майдачӯйда анами қадар новинкаҳои фасон овардагиай метавонен бинен инҷа ҳар хела латтачаву мачалкачаву ҳама чи доранд метавонен биёен ана баъд ин амира бисёр мепурсанд и шапочкая барои сар шустан 5 сомон пачкаша ё донаш як пачкаш 5 сомон ин қадар дора бозори Корвон тарафи Тило бозор аз дарвозаҳо берун ай духтаро охири бозор мебиёен баъд аз магазини Зарм мана ино 10 сомон барои ванна бинен чи набори хушрӯ ҳамаи чи дора мачалочкаву ним хели чизакову 10 сомон латачаву шоткачаву хулас ҳамаи ҳамин бори фасон бори новинка дар магазини 1001 майдачӯйда боз новинка омадагиай дар магазини 1001 майдачӯйда духтарако марҳамат 5 сомон анам хел 5 сомони нигоҳ кунем клубникак дора авокадо ҳастай ҳама намудуш ҳастай 5 сомон бинен чихе хушрӯан инаи ваякоша бинен аҷоиба авокадош марҳамат 5 сомони диден апелсинаш ҳастай ин магазина хитоиё кушодагиан тамошобино марҳамат ҳама боршон бори хитояй ина сифатошон беҳад хушрӯинаи севакшам будай диден бозори Корвон айҷа тарафи Тило бозоре на тарафи Тило бозор охири бозор мешава баъд аз магазини Зарм ино ҳамаш 5 сомони ана баъд бо ҳастай дар иҷа ина хел ваяко
пиёло арзон кардена мана пиёлоро ҳамаша арзон кардаган 7 сомон ана хел тарелкачо ҳастай 7 сомон нигоҳ кунед выборчиха бисёрай ҳамаша 7 сомон кардан марамат духтаракои хушрӯ имконияти омадан дошта бошем биёед омада агар натонед нависен шуна хичон дарав доставкатон мекунанд анаи қисма бинен ино нимкосаян на косаву на пиёла мана марҳамат нимкоса 8 сомон шидагиай 10 сомон буд 8 сомон кардагиан чанд намудаш ҳаста мана ҳамаи глош ҳастай ино ягонташ сафол нестанд чиниян хушрӯванд нархошон 8 сомон шидагиай нархи нами нимкосаора и қисмам хела и тарафам ҳамаш нимкосай нигоҳ кунед чихе узорои хушрӯ дора чихе фасонан 8 сомон мана калон калони фасонан 8 сомон инаи бо клубникакша бинен себакай клубникакай ира бинен чихе хушрӯ 8 сомон хулас интихоб бисёрай биёен бо ай пеш бинен бадана ёра бисёр мепурсанд диден духтарако чихе хушрӯ чанд пул 25 сомон мана инам до ҳастай 25 сомона ҳамаш 25 сомонӣ баъд иҷада салатница ана хеле салатницао ҳаст мана нигоҳ кунен ё чанд пуланд 30 сомон 30 сомон и тарафам ҳама 30 сомония барои салат барои ягон чи гирифтан мана 30 сомон ана инаму тарелкаҳо духтаро 10 сомон калон калонанд диден 10 сомон кадомеша мегирен 10 сомон хушрӯвай узороша бинен ҳар хелаяй духтаро борошон бисёри бадай агар ҳар яктайва яктай ма нишон дидем и навори мо хеле дароз мешава барои ҳавай кӯтоҳ карда умумӣ нишон додастам ки нархора бинен инами тарафа бинен ҳамаш навинкаяй 10 сомония тарелкаҳои калони хушрӯванд 10 сомон марамат биёен бо ай пеш як маротиба тамошо кунен интихоб бовар кунен беҳтаринай ина бинен охир чихе хушрӯ 10 сомон мана вайшам ҳастай хушрӯчаане ёра нигоҳ кунен обнӯшакҳои фасон омадагиай шишагиян 10 сомон дар магазини 1001 майдачӯида духтаро иҷада модел бисёр омадагиай нигоҳ кунен чанд фасонаш омадай ҳамаш 10 сомонӣ мана бинен чихе хушрӯчаан чанд свет дорам бо марамат каседа дар курай бои жемчугдороша бинен охе ана аз инам чанд тара светка дорад 10 сомон оз дигар намудошам нишон метиҳем духтаро маҳқултон мешава мана аз и фасонам ҳаст мана иншам ҳаст анаи тарафа бобинен духтаро 10 сомон кадомеша мегирен 10 сомон бозори корвон айҷа манаиам 10 сомон бозори корвон тарафи тило бозор аз дарвозаҳо поён охири бозор мешава баъд аз магазини зарм магазини 10 сомона гӯё нишон метиҳанд мана ино бо трубочка доштияна 10 сомон диден қисми поён ина шакаргирако ана ино ҳамаи ҳамино ҳози 10 сомон шидагиай ана духтарако ҳози бо аз ин тарафам мо шумода нишон метиҳем бакалу обнӯшаку ҳамаи чи дорам мана ино 8 сомон шидая инаи вайчакоям 8 сомон хулас ина марҳамат инаи бакалои навинкаям 8 сомон диден калцои гол дора ай болош хушрӯвай мана руғангирако ҳаст 10 сомон шишагияна и тарафта бо стаканора 6 сомон кадагияна ина марҳамат стакано 6 сомон қайш хушрӯвая иш 8 сомон духтаро мана 8 сомон каседа дар курай биёен бори нав бисёр омадагиай тамошо кунем ина хеле баночкара майдатараш буда инаи размераш буд духтаро ҳозир нигоҳ кунем калонаш омадай нархаш 10 сомон касе кам хе баночкора сдеста буд марҳамат биёен бори нав бисёр омадагиай дар магазини 1001 майдачӯида ина якора бинене 8 сомон ана баъд ҳозир и қисмам шумо данишонитим касе бакал гирифтаняй бакалои хушрӯ доранд 12.5 сомон шид ё калони калонана ина қисма бинен ана ино 15 сомон ичани косаяй духтаро калониш мана навинка инаи ягон хет свет метия ира бинен яблочни шиша будая 15 сомон калонан мана қисмам 15 сомонияй калон калонан ана инош бо 20 сомонан диден бакалои фасон падаркада марҳамат духтаро мана инош 25 сомона
اینا برای مادراتون برای پدراتون میتونن خریداری کنن. ای از یک کاسه هم زیاده. اینا ببینین چه کالونای مرحمت میتونن بیاین ای پیش تماشا کنن. اختراکو معقولتون میشوه. من این طرف ده 12.5 سومونش هستی بو. انا بعد اختراع جده هازی با کالایی 10 سومونش. من این طرف همش 10 سومون. دیدین کدومش میگیرن 10 سومون. دخترها اگر امکانیت داشته باشین خودتون بیاین با حضور تماشا کنین. برای که مغازین کالونای همه چی دارن. در یک نبار مثل همه اینا یک تا یک تا نشان داده نمیشه. خوبتر این که اومده تماشا کنین و خریداری نموین. مرحمت دخترها. اینا این طرف هم 10 سومونیه. از این طرف هم هسته. حاضر یه دیگر هم نشان چیم. من تماشا بینا. از این طرف هم هست. اینا 12.5 سومون. من 12.5 سومون. انا این 10 سومون خشرای سیوهاکو. اینا نوینکه. دیدین 10 سومونی. انا اینو پلاسماسه نه 5 سومون. انا اینجا با 8 سومون نشسته. من این 6 سومونه. اینو 6 سومونن. من با 6 سومونش هم بوده دخترو. مرحمت. انتخابی بکل خیلی و خیلی زیاد. اینا یه نوینکه یک چه خبر دارین. ببینین. نیابچنیه. 8 سومونه. اینا مغازینی هزار یک مایده چوی داده پس دوی کودکونا اومده. نه چه خوش رو با اینه کریشکا داره نه. ایناش 10 سومون. پلاسماسی غاوس که تیار شدگی. مرحمت و قوت کن. انا این کاسه چوش باشد 10 سومون. یم نوینکه. مرحمت چند مدل اومدگی 10 سومونی. اگر اومده نتونین دخترها بنویسین خودشون در وقت شما دستافکا میکنن. بازار کاروان طرفی تیلو بازار آخری بازار میشوه بعد از مغازین زرم. یو چند پلان؟ 10 سومون. کدوم؟ ایو نیم کاسو 10 سومون. ای پایم دگیو چی؟ 10 سومون. و یوش هم 10 سومون. ایره بینین کاسای کالونی خوش رو اومده دخترها 10 سومون. مرحمت میتوانین بیاین قایش فاسونای من یورو استیل 12.5 ایش 12.5 سومونی. انا اینه نیم کاسش باشه 10 سومون. مرحمت من یویم 12.5 اینا 12.5 سومون. کالونی خوش رو دخترکو مرحمت اومده تماشا کنید. حاضی انا وایچ هم نشون میتیم نوین کوشه بعد به همین پسوده تمام و دیگه چیزاشونه با دیگر رولی کده نشون میتیم. خلاص دخترکو منه هیچ هم پلی 15 سومونه یو کالونن خیلی برش نشون ده منه برش بدین معلومه. انا اینو 10 سومون یم کالونای 10 سومون. انا بعد ای وایاش شگی ما خیلی وای کدام اوهان منه 20 سومون. انا اینوش نگاه کنین اینوش 30 سومون. اقخش رو دخترو نگاه کنین. پس دوی نوینکا اومده دخترکو مغازین هزار یک مایده چوی داده نگاه کنین میوه گیرک فصل همین نبار قریب همه چیزش اومده گیای. اینو رنگ اوهان میتونن لیکی چینیه نه مرحمت. اینا ببینین برای اثر سیگیری نگاه کنین عجایب خوش رو. اینا 25 سومون. انا این نموچه بینین 30 سومون. بعد اینجا تریل کوش هست دخترو اینا 30 سومون مایدش 20 سومون. انا کالونش چنده ای؟ 50 سومون. من ببینین چه خوش روی نبرده نامده است دخترو لیکن شما بیاین ای پیش تماشا کنین معقولتون میشوه. بعد نایش ببینین دیدین عجایب خوش رو. این 40 سومون بوده. اینا کس در کار از بالا نشون چیم ببینین همشه. بیاین بازار کاروان دخترکو من دیدین چه نوینکا اومده. بازار کاروان مغازین هزار یک مایده چویده پایانی بازار کاروان میشوه. بعد از دروازه از طرف تیلو بازار میشوند. بعد از مغازین زرم اومده نتونید نویسین خودشون شما در و کک دستافکا میکنن. نیایم نوینکا 15 سومون. من دیدین چه پسوده بسیار اومده. چه پسوده خوش رو اومده. این دخترکا همجا چیزی که میبینین 10 سومونه. مرحمت از نشون میتیم. اینا بینین برای یگان شوشتنه میوه و یگان شوشتنده هست. این خیلی لگنچو هست. خلاص همش 10 سومونی دخترو کدومش که میگیرین پلاسماسی غاوسی خوش روی. من این مدل کورا بینین چه کالونه تا چه من قسمی بولویم 10 سومون. اینای پویم بودگیویم. اینایم اینای بوچ کرکان غاوسی بدای ویش پلاسماسش 10 سومون.
бозори Корвон айҷа тарафи Тилобозор охири бозор мешавад. баъд аз дарвозаҳо, баъд аз магазини Зарб, магазини 10 сомона буген нишонтон метиҳанд. леки омадан натонен духтаро нависен хучун доставкатон мекунанд. ҳамқа ҳамиҷа ҳамаш борай духтаро ҳамқа хушрӯяи борошон ҳозир бисёр шак шудагӣ нестан атон. ана хе формичко омадай чанд сомае 7.5 сомон 20 доштай 7.5 сомон. Эне хел ҳар намуда формичкои силиконови омадагиай. Марҳамат метавонен омада харидорӣ кунен духтаро. Инаём 10 сомона. Мана сатилчо. Вай ира бинен. Оҳани. И чанд сомай? 7.5 сомон буда ира барои бозии кӯдако хушрӯ. Мана 7.5 сомон. Эна хели мунисо омадагиай 7.5 сомон. Ана ино омадагиай 10 сомона. Пластмаси ғавсай. Аз ин тарафам ҳам хел ина подставка, ина хел поднос 10 сомон. Подставка 8 сомон. Ана ин тарафам ҳар хела контейнер ҳаст. 8 сомон, 10 сомон. И гулдонои хушрӯа чанд сомон? 10 сомон. Гулдонои фасунак. Мана. Диден? Инаям хушрӯяи кришка дорад. Марамат. Ина нонгирако ҳаст 10 сомон. Нам хели фартуко омадай духтаро 10 сомон. Марҳамат инаи қисман бинен 10 сомонӣ. Кадомша мегирен ҳами фартуко 10 сомон шудай дар магазини 1001 майдачӯйда. Бозори Корвон тарафи Тилобозор охири бозор мешавад духтаро. ина иҷа нигоҳ кунед. Набор 8 сомон шудагай. Сузану риштаву чанд намуд ришта дорад диден? Ричаткиву грелкаву нигоҳ кунед. Ина 40 сомон. И барои одамои бозор хубая. Марамад ина 40 сомон. Беҳад хушрӯ чанд моделиш омадай. Мана марҳамат ришто ҳаст. Ина иҷа да нижни билё ҳастай. Ваяя болишчая. Хулоса биёен. Ина хеле палатенцо омадагиай диден. И 7.5 сомонай. Калонаки хушрӯ будай 7.5 сомон. Наски ҳаст. Наскиҳо чанд сомон? 5 сомон наски. Мана хтаракое ки омада наметонанд бинависен. Хучон шумода дарава как доставка мекунанд. И кӯдаконаш хушрӯа 5 сомон. Ана баъд и қисмам нишонтем канцелярия ҳаст духтаро. инчунин чанд намуд канцелярия. Мана нархошон нархҳои беҳтарин. ҳатман омада тамошо кунен. боваридору маъқултон мешава. блокноту ручкаву қаламу чизе хоҳен ҳастай. қилфам доштия не нигоҳ кунен. ҳама чи будай. ана хеваяко фонарико диден. батарейка чая 5 сомон. Мана марҳамат омада тамошо кунен. бор бисёр омадагиай духтаро. ҳамаш новинка. як бор дигар такрор мекунем. бозори Корвон тарафи вайна Тилобозор охири бозор духтаро. баъд аз дарвозаҳо мешава назди магазини Зарм. Мана инаи барои палитову барои ягон чизи беҳад хушрӯ падгиракҳои фасон. Мана иҷа да бози чои хушрӯ ина диден 5 сомоне. инаи хушрӯай диден 10 сомон. марҳамат биёен тамошо кунед. чанд сомон? 10 сомон. сачоқчаҳои новинкара бинен духтаро чӣ хушрӯа 5 сомон. марҳамат 5 та цвет будаю. беҳад хушрӯча. Мана 5 сомон. ина намудако ҳаста. иёям 5 сомонай. И як донаша калонак ёш боша дуташ 5 сомон. ана бо қисми болодаям ҳастай 5 сомон. ҳатман омада ай пеш бинен ва ёша бинен 10 сомон 5 сомон. Мана касседа дар кораи духтаро ҳатман омада ай пеш тамошо кунен. омада натонен агар нависен хучон доставкатон мекунанд. ина хеле декчо омадагиай чанд сомай? 10 сомон. чугуния чая? шиша. ина хеле дегои и супницаи духтаро. хулас мана 110 сомон. унау цветчам ҳастай. мултиварка овардагиен? ина ино чанд сомон? ина марҳамат нигоҳ кунем. 300 сомон. 290 сомон. ина инош бо чанд намуд омадагиай термусу швабраву хулас ина хелваёву 200 сомонӣ. хулас ҳар хела нархҳо бор бисёр омадагиай. ҳатман магазини 1001 майдачӯйда омада тамошо кунен борошона.
маъқултон мешава. Як бор дигар такрор мекунем. бозори Корвонай тарафи Тило бозор духтаро марамат биёен ҳатман ай пеш борошуна бинен маъқултон мешава. охири бозорай баъд аз дарвозаҳояй мана баъд аз магазини зарм инаи хеле гӯшмонако доштиян 15 сомонӣ диден. ана ина мундако ручкову фломастеру 5 сом инаи мошинчаако бо 10 сом будай диден. хушрӯа борошон пинал доранд игрушкаву хулас ина як гала чизои хушрӯ бо нархҳои дастрас дар магазини 1001 майда чӯйда. ана инора бинен духтаро фасона борои новинка бисёр омадагиай успед кунен ҳатман тамошо карда харидорӣ кунен. нами хушрӯи барои кӯдако ки мана бинен ина ёша бинен охе чӣ хел борои фасон овардиян духтаро марамат барои кӯдако беҳад интихоб бисёр омадагиай омада тамошо карда харидорӣ кунен. мана миксери арзон мекуфтен духтаро марҳамат магазини 1001 майдачӯйдада 70 сомона миксер омадай диден. ина иҷада бо ҳастай 120 сомонаш ана баъд 110 сомонаш марамат бинен хушрӯ ҳамаш барои хитояй духтаро марамат метавонен ай пеш тамошо кунен. ина ино 200 сомона утикои вай астай ку падивой мана 200 сомон. ана ин модело ҳаст 115 сомон духтаро. баъд пилто омадагиай ҳар намуда пилта омадай митишта 110 сомона мана баъд пилисос 370 сомон пилисосам омадагиай духтаро марамат агар ки гирифтанӣ бошен ҳатман омада ай пеш тамошо кунен. ҳозиҷада бо пачка пакетҳо омадагиай духтаро ина агар хоҳен ина пакетам метавонен харидорӣ кунен. диден чӣ хел пачка пакетҳои хушрӯ омадагиай бовар кунен да духтаро мана барои ягон маърака пачкашда 50 донаи буда диден 20 сомон 50 донаша марамат бозори Корвон тарафи Тило бозор охири бозор мешавад духтаро баъд аз магазини зарм. инаи тангамонако ҳам қанавинкош бисёр омадай 7.5 сомонӣ будан акция шидай 5 сомон марамат ина чанд модел овардай 5 сомонӣ дар магазини 1001 майдачӯйда. ира бинени 6 дахшрӯи қафасонча ана ина кӯдакотонда беҳад маъқул мешава. ина юра бинен охи мана 5 сомон каддо меша мегирен 5 сомон интихоб хеле зиёд омадагиай чӣ намуден дар корайтона чӣ намуде дар кӯдакои шумо маъқулай метавонен пайдо кунен 5 сомон. ин тарафам 5 сомона инами тарафам ҳар он чизе ки ҳастай 5 сомон. бозори Корвон айҷайна якора бинен бозори Корвон тарафи Тило бозор охири бозор мешавад духтаро баъд аз дарвозаҳо баъд аз магазини зарм магазини 1001 майдачӯйда. ин тарафам 5 сомон мана ҳар он чизе ки дида истодаен 5 сомон кардагиан. мана хеле резинкачо астай пачкаш чанд суми 5 сомон. ана ин тарафда бо ҳастай духтаро лампаву инам хел ҳар хела аппаратову мошинчаву ина нархошуна бинен дарам инҷа навистагиай сумичкошун хушрӯ наке нигоҳ кунен 100 сомон иш 200 иш 200 иш 100 Инаи 200 ёрса. инаи 100 суми ана вай куллаш 200 сомон. ина нигоҳ кунед лампои хушрӯ 90 сомон. хулас инаи лампачко ҳастай ё чанд пулай 25 сомон. хулас ина куклаву дигару дигар наборои фасонам ҳастай дар магазини 1001 майдачӯйда. мана иҷада бо тупои хушрӯ ҳастай мана бинен 80 сомон диден 80 сомон диден хушрӯа резинкаву чизек мегирен ина 5 сомон. ина чанд сомон 5 сомон як донаша ина 5 сомон хелакчо ҳастай барои бозӣ се пачкаш 10 сомон се пачкаш 10 сомон. иҷада акция рафтистай нигоҳ кунен ҳар он чизе ки мебинен арзон шудагиай мана марамат ҳатман омада тамошо кунед. инчунин духтаро инам хе гулдоно омадагиай ё чанд сом 5 сомон. ина гулдонои хушрӯ гулдонои фасон духтаро абой як рулонаш 150 сом 120 сомон буда. ин хеле абоёям овардиян ҳозир 100 сомон шудагиай мана диден